ба наҷотдиҳандагони бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода ва мудофиаи граждании вилояти Сирро дар шаҳри Хуҷанд муяссар шуд, ки боз як духтарро аз Ғарқшавӣ наҷот диҳанд. Духтари 19-сола соати 16 сани 26 июн аз боли пули кӯҳна худро ба Дарёи Сир партофтааст. Ин духтарак сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. Сабаби даст ба худкушӣ задани ӯро кормандони кумита ба ҷанҷоли оилавӣ вобаста мекунанд. чанд вақт пештар духтареки 19-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров худро аз болои мости кӯҳна ба Дарёи Сир партофт, ки дар натиҷа раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода дар шаҳри Хуҷанд наҷотдиҳандагони ин ниҳод сари вақт ӯро наҷот доданд. Сабаби пешакӣ даст ба худкушӣ задани ин духтаракро онҳо мегӯянд ҷанҷоли оилавӣ аст. давоми 6 моҳи охир 5 нафарро наҷотдиҳандагони шаҳри Хуҷанд ҳангоми Ғарқшавӣ наҷот доданд. ҳамаи онҳо зан мебошад ва сӯи қасд ба ҷони худ карданд. 2 нафарашонро ноболиғон ташкил медиҳанд. онҳо сокинони шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буданд. ҳангоми наҷот додан вазъи саломатии онҳо нисбатан қаноатбахш буд. баъди расонидани ёрии аввалини тиббӣ онҳо худро хуб эҳсос намуданд. духтарак аз мости кӯҳна худаш партофтаги наҷотдиҳандаи шаҳри Хуҷанд зуд омада наҷот додам. мо ҳозир назорати патрулӣ дар Дарёи Сир гузаронида истодем. дар ҷое ки овозӣ манъ карда истод, дар ҳамон ҷо назорат мегузаронем ки овозӣ накунад. дар ҳамарӯза дар соҳили Дарёи Сир аз ҷониби наҷотдиҳандагон назорати патрулӣ ба роҳ монда мешавад. ин назорат дар як рӯз 2 маротиба субҳ ва шом ташкил карда мешавад. ҳадаф пешгирӣ аз ғарқшавии истироҳаткунандагон мебошад. ҳамчунин сокиноне ки дар мавзеъҳои хавфнок ба шиноварӣ машғул мешавад огоҳ месозанд, ки ҷони худро ба хатар нагузоранд. چند ساله هستی تو؟ من 16 дар Дарёи Сир ки аз ҳудуди шаҳри Хуҷанд мегузарад 10 мавзеъи хавфнок мавҷуд мебошад ва обозӣ дар он ҷо қатъиян манъ аст. аз рӯи таҳлили сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода дар вилояти Сир ҳанӯз сокинон дар мавзеъҳои хавфнок обозӣ мекунанд, ки натиҷаи хуб надорад. зеро давоми 6 моҳи охир дар ҳудуди вилояти Сир 12 ҳодисаи нохуши ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумора 7 нафар фавтиданд. аз ин 7 нафар 5 нафарашон мард, 2 нафарашон зан мебошад. бо сабабҳои худкушӣ 2 нафар зан, 4 нафар аз беэҳтиётӣ ва 1 нафарашон бо сабабҳои номаълум ба ғарқшавӣ дучор шуданд. ин ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 17 ҳодиса кам мебошад, яъне ки дар соли 2019 24 ҳодисаҳои нохуши ғарқшавӣ бо фавт ба қайд гирифта шуд. ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба кӯлу дарё асосан дар шаҳру ноҳияҳои Спитамин, Истаравшан, Зафаробод, Деваштич, Айнӣ ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шудааст. шумораи фавт ва ҳам ҳодисаи нохуши ғарқшавӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта кам мебошад. корҳои тарғиботӣ ба хотири пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш дар соҳили баҳру обанборҳо аз ҷониби наҷотдиҳандагон ва кормандони бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода дар шаҳри Хуҷанд ва вилояти Сир ҷараён дорад. гузориши Мафнушкурова Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.